салом алайкум. имрӯз хостем як видео кунем дар бораи якчанд калимаҳои муҳиме ки барои шахсои бори аввал хитоӣ мераванд ё ки доимо мераванд як забони хитоиро намедонанд. ин калимаҳо ҳатман ба ӯ лозим мешавад. дар бисёр ҷоҳо метавонем калимаҳоро истифода барем. мисол якум калимаш мо якум калима метавонем ки нихао. ма ба забони крили менависам, мақсади иероглиф наменависам, ба пинин меган транскрипсияи забони хитоиро ба ӯ ҳам наменависам. мисол ҳарфош ба англисӣ ками монанде, ма ба ҳарфҳои крили менависам ки мақсад фаҳмо шавад. нихао, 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 нихао. яъне нихао ҳама маълума. нихао салом мегӯянд хитоиё. агар мо дасловни переводиш кунем, нихао ту хао хубӣ. не ки одатан ира ба ҳамчун салом истифода мебаранд. салом, нихао. дар любой ҷо метавонем шумо барем, ана ҳамҷо истифода барем нихаоро. нихао якум калимае ки дар любой савдогар дар кор мешавад. мисол мерем дар бозор, дар ягон чиза мебинем, бояд нархша бипурсем ку. нархша мепурсем, метавонӣ бигӯӣ ки дошавчен, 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 дошавчен. чанд пул меистад мақсад. иҷам ҳамин саволе ки додӣ, ӯ обязательно хитоӣ дар ягон калькулятор ё ки дар ручка онча менависа шуморо нишон медиҳад. мақсад ҷавобаш мушкилӣ надорад. неки агар вайша ма дар видеои оянда тарзи ҳисоб кардани забони хитоиро нишон метавам ки чӣ хел ҳисоб мекунем. дошавчен. бо як калимаи дигаш мисол мегирем. зайнали, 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 зайнали. дар куҷо? мисол шумо любой чизро метавонед ки савол кунед дар куҷо. мисол чӣ хел бигӯем? мисол бигирем гостиницаро. гостиница метавонем бигӯем ки гостиница ба хитои бингвар. бингвар зайнали, бингвар зайнали. метавонем ки истифода барем. гостиница дар куҷо ҷойгир аст? дар куҷо аст? зайнали дар куҷо. як калимаи дигар буяо, буяо, буяо. ягон чиз меорад. мисол шумо дар гостиница қарор доред, не ки мақсад ҳам коргари гостиница шумо да меора ягон чи пешниҳод мекунад. чизе ки боша, мисол одатан ӯ массаж меган, массаж дар ку аста неста ё ки он чизе меоранд, метавони барои отказ кардан буяо, буяо лозим нест, буяо дар кор нест. буяо, буяо лозим нест, дар кор нест. дин чузуча. мисол шумо бояд дар ягон ҷо қарор доред, бояд такси заказ кунед дар гостиница. мисол дин чузуча, дин чузуча, дин чузуча, дин чузуча. яъне заказ кардани такси. дин заказ, чузуча такси. дин чузуча чузуча. дин чузуча. 车场在哪里？车场在哪里？ бозор дар куҷо? бозор шучан мешавад.
是场在哪里？在哪里？市场在哪里？市场在哪里یعنی بزرگ در کجا؟ با دیگر کلمه‌اش هم میگذاریم. 飞机票飞机票飞机票飞机票飞机票بلیط самолет چیپتای самолет یعنی چیپتای هواپیما. 飞机票多少钱 میتونیم که بگیم که 飞机票多少钱یعنی نرخ بلیط چند سوم است. چیپتای هواپیما چند سوم میایستد. با دیگر کلمه‌اش 美金换多少钱？美金换多少钱？美金换多少钱？美金换多少钱یعنی میجین دلار میگن. دلار چقدر شما علیش میکنین؟ مقصد کرسی چند قدی علیش میکنین ایواز میکنین. خو有没有خو有没有بار هست یا نیست؟ قطعا مقصد خیلی دومینه آدم بار میخرن کن اینجا بار این بار هسته یا نیسته. خو بار یا میو هست یا نیست. خو یا میو بار هسته. خو یا میو